салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. спонсори мо ба шумо беҳтарин либосҳоро барои моҳи шарифи рамазон пешниҳод мекунад ки шумо метавонед барои худ ва ё барои падаратон туҳфа гиред. дар ватсапи рӯи экран бода либос нависед, либосҳоро ба шумо равон мекунанд. то муҳорибаи муҳаммад наимов 2 рӯз монд. дӯстон, чӣ гунае ки медонем 1 феврал дар Арабистони Саудӣ мусобиқаи навбатии UFC баргузор мешавад ки дар вазни нимсабук Муҳаммад Наимов ва Кан Офли вомехӯранд. мусобиқаи UFC Fight Night дар шаҳри Эр-Риёди Арабистони Саудӣ баргузор мешавад. дирӯз варзишгарон дар платкаҳо имзои худро гузоштанд ва фикрҳои худро низ дарж намуданд. дар як суҳбаташ Наимов чунин гуфт: аз фурсат истифода бурда мехоҳам аввал Муин ва Нуруллоро табрик кунам. рақобатҳои хело тамошобоб нишон доданд. аҳсан ба онҳо. ифтихор мекунам ки тоҷик ҳастанд. албатта ман бо Муин Ғафуров розиам ки бо розигии худо мо чемпион хоҳем шуд. ман низ мисли ӯ кӯшиш мекунам ки ба топ 15, ба топ 10 ва баъдан ба топ 5 ворид шавам. ҳама чиз вақташро дорад. вақт ҳамашро нишон хоҳад дод. Кан Офли низ аллакай дар Арабистон қарор дорад. ӯ аз рафти омодагӣ ба муҳорибаҳояш дар шабакаи инстаграмаш нишон дода истодааст. хулас, ин ҳафта моро як муҳорибаи ҷолиб интизор аст ки набояд тамошояшро аз даст диҳем. дар комментария силкаи телеграм мешавад ки танҳо аз он ҷо эфирро ёфта метавонед. даромада обуна шавед. рақами шашуми рейтинги вазнҳои сабуки UFC Дейн Хукер дар бораи рақобатҳои оянда бо рақами сеюми рейтинг Ҷастин Гейҷи ки бо ӯ дар мусобиқаи UFC 313 рақобат мебарад, фикри худро гуфт. ман фикр мекунам ки UFC танҳо мехоҳад бубинад ки яке бимирад. онҳо мехоҳанд финиши бокафоатро ба даст оранд. онҳо чунин рақобатро мехоҳанд ва ман фикр мекунам ки мухлисон низ мехоҳанд бубинанд ки чӣ гуна меафтад, гуфт Хукер. ёдовар мешавем ки мусобиқаи UFC 313 8 март дар Лас-Вегас баргузор мешавад. рақобат байни Шарабутдин Магомедов ва Майкл Пейҷ 1 феврал дар мусобиқаи UFC Fight Night 250 дар Арабистони Саудӣ баргузор мешавад. топ 14 дивизиони вазни миёнаи UFC Шарабутдин Магомедов 15-0 ба саволҳо дар бораи рақобат бо Майкл Пейҷ 22-3 ҷавоб дод. дар бораи малакаҳои ҷангии Пейҷ: албатта ман медонам ки ӯ барои ман хатари калон аст. бо вуҷуди ин, ман ба ӯ чизҳоеро нишон медиҳам ки ӯ ҳеҷ гоҳ надидааст. ӯро ҷанговари ҳақиқӣ интизор аст. дар бораи он ки пулҳои коркардаи рақобатро дар чӣ сарф мекунад: пас аз ҳар ҷанг ман коллексияи мошинҳои худро васеъ мекунам. ҳамеша чизи ҷолиб мехарам. пас аз ин рақобат мехоҳам Мерседес гирам. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед. ҳатман дар видео лайк гузоред ва ба канал обуна шавед. хайр, то видеоҳои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.